Инами алафҳоро яъне мекашам. Ав гов забон надоре ки бигӯ ки э соҳиб, ман да каҳ ҷамъ кун, ман да алаф ҷамъ кун. Ман забони гуфтор надора. Ҳамин корро бояд мо худмон бикунем, бача. Ҳайвон да, ҳайвон. Ба ҳамин одамиам ба ҳамун забони гуфтораш дига махлуқҳо фарқ дорад. А бача, ва ин мегӯянд ки забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Фаҳмидӣ, бача? Мегӯянд ки забон донӣ, ҷаҳон донист. А бача. Боби, мегӯянд ки дар вақте ки ба забони тоҷикӣ гап задисӣ, дар байни ҷумлаҳои тоҷикӣ агар калимаи русиро ҷо кунӣ, мегӯянд, уболай. Ҳамин гап ростай? Конечно, уболай. Ина шумо русӣ гап задем ку. Аки и случайно ши дига вообще такрор намешавад.